ассалому алайкум бародарои ҷон. пешаи маълумоти хуб доданам ба ҳаматон мерасонам. бародарои ҷон, ҳамон подписатсияро баҷақи илтимоса колокольчик канала гирён кунед ва гуфтаниям ки срочно кори муҳимаи бародаро барои ҳаматон ҳоҷи маълумот оиди кор метам. хуб бодихар гӯш кунед ва да ҳамон номро ё занг бизанед ё бинависед. ҳаматон нами курай кефси ам занакда ҳам мардакда патент обязательно бошад, чи дига бошад медицинская книжка. Нами одам Татьяна номаш амида занг бизанед биред кор кунед. Просто сари одама вайрон накунед, кун боша биред кефси кор кунед. Документ обязательно. Кассир дар курай, чи дар курай. чиқадар бародарои ҷон фаҳмиден? метавонед дар ҳамин номро занг бизанед, соҳиби кор шавед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.